ҳамин ҷойро девор мегирем ва танҳо соҳиби ҳамин хона ва ҳамсоя метавонад дарояд. ин хонаи фурӯшии мо 3 ҳуҷра ва иловатан 2 таҳхона дорад, ки масоҳати умумияшон беш аз 100 квадрат аст. нархаш 790 000 сомонӣ. ташноб, ҳаммом, ошхона. ин таҳхона аст, ки 30 квадрат мебошад ва баландиаш 2 метр аст. медароем ба хона. хона дар маҳаллаи Гипразем дар кӯчаи Сомон қарор дорад. фақат нақд фурӯхта мешавад. ин якум ҳуҷра. ин дуюм ҳуҷра. бубинед чӣ хел таъмири зебо дорад. ин бошад сеюм ҳуҷра. дар таги ҳамин сеюм ҳуҷра таҳхона мавҷуд аст. меравем сӯи ошхона ва ҳаммому ташноб. масоҳати замини хона 3 сотиқ аст. ин ҳамон таҳхона. ин ошхона аст. ҳаммом, ташноб, об доимо ҳаст. ҳуҷҷатҳои хона ҳаст. дар назди хона мактаб. 500 метр болотар роҳи даромад аз серроҳаи Гипразем. инҷо стадион аст ва дар қафои он хонаи фурӯшии мо.